Бегоҳи шанбе бисёр шаби хотирмоне буд. На ба хотири он ки зиёде аз одамон дар ин шаб истироҳат мекунанд. Медонед чӣ? Хубтараш дар ин бора ба шумо нақл мекунам. Боре амакам аз ман пурсид, ки оё мардуми замони мо нисбат ба гузаштагон меҳрубонтаранд? Гумон мекунам чунин аст, гуфтам ба ӯ. Ӯ гуфт: биё ба ту дар бораи чӣ гуна будани паёмбари меҳрубоне, ки 1400 сол қабл аз ин буд, нақл мекунам. Воқеаҳо ва гуфтаниҳо дар бораи чӣ гуна меҳрубон будани паёмбар дуруд бар ӯ зиёданд ва он на танҳо барои инсонҳо буд. Паёмбар гуфтанд: зан вориди ҷаҳаннам мешавад ба хотири он ки ӯ гурбаро гурусна нигаҳ медорад ва намегузорад, ки он луқмаашро пайдо кунад ва гурба аз гуруснагӣ мемирад. Ва зани дигаре дохили ҷаннат мешавад барои он ки ӯ пойафзоли худро истифода мекунад то барои саги ташнае аз чоҳ об бигирад. Паёмбар ба мо амр кардаанд то ба ҳайвонҳо бераҳмӣ накунем ва моро огоҳ намуд, ки ҳеҷ амали хайре, ки ба онон кардаем, дар рӯзи қиёмат беаҷр нахоҳад монд. Агар барои ҳайвонот ин қадар меҳрубонӣ бошад, пас барои инсонҳо чӣ? Пас ман аз ӯ пурсидам: ту бегоҳи шанбе чӣ кор дорӣ? Меҳрубонии паёмбар беҳадду андоза буд ва ҳеҷ касе аз ӯ рӯҳафтода намешуд. Ӯ махсусан ба ятимоне, ки аз меҳрубонии волидайн маҳрум буданд, изҳори муҳаббат мекард, зеро худи ӯ ин эҳсосотро хуб дарк мекард. Ҳатто агар дар рӯзи ид ятими танҳоеро медид, ба ӯ мегуфт: оё ба ту писанд меояд, ки Муҳаммад падар, Оиша модар ва Фотима хоҳарат бошанд? Ман ва парастори ятим дар ҷаннат мисли ин ду ангуштем, гуфтааст ӯ. Дар дунёи имрӯза коргаронро аз ҳад зиёд истифода мекунанд, маоши кам дода онҳоро сахтгирӣ мекунанд ва ба сину солу шаъну шарафашон ҳеҷ аҳамияте намедиҳанд. Дар ҳоле ки агар шумо дар бораи паёмбар алайҳиссалом хонед, дар меёбед, ки ҳатто ҷавононеро, ки ба назди ӯ барои хизмат кардан мефиристоданд, аз меҳрубонии ӯ васф мекарданд. Анас ибни Молик, ки модараш ӯро фиристода буд, мегӯяд: ман ба паёмбар 6 сол хизмат кардам ва ёде надорам, ки ӯ маро сарзаниш карда бошад ё гуфта бошад, ки чаро ин корро кардӣ ё чаро инро накардӣ. Ӯ талаб кардааст, то ба табақаи поёнии ҷамъият бо эҳтиром муносибат карда шавад ва нагузоштааст, то онҳо худро паст эҳсос кунанд. Чӣ гунае ки зоҳир мегӯяд: ман худро паст мезадам, ки ҳатто агар ғулом ҳам шавам, ба ҳеҷ кас лозим намеоям. Паёмбар табассум карду гуфт: аммо ту дар назди Худованд бебаҳо ҳастӣ. Пас ман аз ӯ пурсидам: ту бегоҳи шанбе чӣ кор дорӣ? Аз меҳрубонии паёмбар, ки Анас шоҳиди он буд, ҳангоме ки марди камбағале назди ӯ омад ва ба зӯроварӣ гиребони ӯро гирифту ба гарданаш пае монду гуфт: ба ман аз он чӣ Худованд ба ту додааст бидеҳ. Пас паёмбар табассум кард ва ҷомаи худро бо дигар чизҳо ба ӯ дод. Агар ин бошад рафтори як марди бадахлоқ, пас чӣ аст дар мавриди нафаре, ки хомӯш менишинад ва бо тамкин кӯмак мепурсад? Пас аз ӯ пурсидам: ту бегоҳи шанбе чӣ кор дорӣ? Хуб, дар бораи бегоҳи шанбе. Шумо медонед, ки бегоҳи шанбе барои ҷавонон бисёр вақти хуб аст. Баъзеҳо ба тамошои филмҳо мераванд, баъзе дигар ба тарабхонаҳо ва сайругашт бо дӯстон ва баъзе дигар корҳои нодуруст низ мекунанд. Аммо ман қарор гирифтам, ки ин бегоҳи шанберо ғайриоддӣ гузаронам. Ҳамсояам ба ман занг зад ва гуфт, ки онҳо бо дӯстон ба берун мераванд ва хуб мешуд, ки агар ман бо онҳо ҳамроҳ шавам. Аммо ман бо эҳтиром ба ӯ гуфтам, ки аллакай нақшаи худро дорам. Он шаб барои онҳо ва ман ниҳоят шаби хотирмон буд. Мо дар бораи оилаҳоямон гап задем, бо якдигар шӯхӣ кардем, аз варзиш ҳам гап задем. Умуман ҳама чиз олӣ буд. Дар ҳақиқат ман аз он хӯроки шом ҳаловат бурдам ва гуфтаи паёмбарро ба хотир овардам. Бадтарини таомҳо он таоме ҳаст, ки дар он сарватмандон даъват карда шуда фақиронро берун мегузоранд. Одатан мо ба инсонҳое, ки хубияшон ба мо мерасад, хушмуомилаем. Ин буд яке аз сифатҳои паёмбар. Ӯ ҳатто инсонҳои қишри пасттарини ҷомеаро дӯст дошта ғамхорӣ мекард ва моро низ ба он ташвиқ кардааст. Ҳеҷ инсоне, мусалмоне, номусалмоне, махлуқе, ки ба ту рӯбарӯ шудааст, аз меҳрубонии ту бонасиб шудааст. Фарқе надошт, ки онҳо қавӣ буданд ё заиф, камбағал буданд ё дар назди дигарон паст. Ту ба онҳо табассум мекардӣ ва сабаби табассуми онҳо низ шудаӣ. Расули Худо, мисоле, ки ту баъд аз худ мондаӣ, бузургтарин муъҷиза аст. Эй Худованди Қодир, моро аз раҳмати худ бенасиб нагардон ва моро бо ҳамроҳи он раҳмате, ки ба мо фиристодаӣ, дар рӯзи қиёмат бархезон.